ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар Домпечат қарор дорем, кӯчаи Бухоро, назди Душанбе плаза. дар ин тараф Душанбе плаза ва маркази савдои Ситора ва хонае ки ба иҷора спорида мешавад дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем. рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи хонае ки ба иҷора спорида мешавад духонаga мебошад бо масоҳати тақрибан 90 метри квадратӣ дар 16 ошонаи бинои навастройка. худи бино дӯстони азиз аз 17 ошона иборат аст. 17 ошонаш пентхаус мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳар моҳа пардохти хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед даромадгоҳ, прихожа, шкаф кардагӣ. ин ҳуҷраи истиқомат мебошад, дараш маҳкам аст. ин як холи калон ҳамчун меҳмонхонаам қабул карда мешавад. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи удобстваш супорида мешавад. телевизор, плейстейшн, уголок, ҳама чизҳо ҳаст дӯстони азиз. дар ин ҷо холи калон ҳамчун як ҳуҷраи истиқоматиам қабул карда мешавад. дар ин ҷо ошхона, дар ин ҷо бошад ҳуҷраи хоб ва дар даруни ҳуҷраи хоб боз ҳоҷатхонаву ҳамом аст. ва дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳамом. ошхона дӯстони азиз, кухни гарнитур ҳаст, яхдон, кондитсионер, отопление гузарондагӣ, батарея часпондагӣ, ҳамаи тирезаҳо панҷара доранд. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир мебошанд, аз ҷумла мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ҳама чизе ки дар хона мебинед дӯстони азиз, ҳамаашон меистанд. ҳама чизе ки дар хона мебинед дӯстони азиз, ҳамааш меистад. ҳатто посудаҳоям ҳамаашон меистанд. медурену зиндагӣ мекунед. ягон чизи иловагӣ лозим нест. дар ин ҷо ҳуҷраи хоб, кондитсионер ҳаст, телевизор, спальни гарнитур. марҳамат дӯстони азиз, маркази шаҳр мебошад Домпечат, наздикии Душанбе плаза, минтақаи беҳтарин, минтақаи марказ. ва дар даруни ин ҳуҷра боз ҳоҷатхонаву ҳамом аст. хона дута ҳоҷатхонаву ҳамом дорад. хона бо таъмири нав таъмин мебошад. таъмираш зебо ва нав. ин ҷо ҷои истироҳат. ва дар ин ҷо дуюм ҳоҷатхонаву ҳамом. ҳар ду ҳоҷатхонаву ҳамом алоҳида тер мегузоранд, системаи вентилятсияам ҳаст. марҳамат дӯстони азиз. нархи ҳармоҳа пардохти иҷораи хона 7000 сомонӣ мебошад ва боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1212 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. бениҳоят хонаи хуб мебошад дар маркази шаҳр бо таъмири беҳтарин ва шароитҳои беҳтарин ба муҳлати дароз супорида мешавад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.